ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Шарипов Муҳаммад. Бале, имрӯза видео дар бораи Z1 мешава. Гарчанде ки ман намехостам давомша кунам, но барои чӣ кардам ки кам тамошо карда бошанам ҳамун количествои одамое ки тамошо кардагиян беҳадам видно ай лайкошон, ай комментариёшон ки мехоҳам продолжениша. Ва дар бораи Z1 бисёр гап коро аста. Бовар кунед бародаро, дар бораи мешава ки чандинта видео снимат кунӣ, соатҳо видео мешава, яъне ки факто гарани бисёрай, гарани чизои интересни ҳастай. То что дальше продолжать мешава ё ки намешава, ай активности видео вобастагӣ мекунад бародаро. Максимально комментария, лайк, репост, яъне ки поделиться фаромӯш накунед бародаро. Дар контактотон касе ки ҳастай поделитсаш кунед. Ма бинем аддача бошад, дальше снимат мекунем. То что гапое ки қапидагианша реална, нақапидагианша туда-сюда, и гапое нестай ки ҳозир ма ба як калима бугумша, ҳозир дар иви пуск тамошо мекунем сабабоеро ки чӣ ба натонистан ро бақапан. пешаи видеоро сар кардан, одамое ки хуб разбираться мекунанд спорта, шумо метавонед ки сум кор кунед дар ин кортон. Ин корро метавонед анҷом биден ба ссилкаи дар комментария закрепида. Бигзаред регистратсия кунед, фаромӯш накунед промокода истифода баред ки ба ёрдами промокод шумо метавонед ки бонус ба даст биёред то 6500 рубла. Ссилка ва промокод дар комментария закрепиштеги. 20 декабри соли 1968 тақрибан соати 22:15 Дэвид Фарадеи 17 сола ва Бетилу Джейсони 16 сола мошиншона ман мекунанд дар кӯчае ки машҳур буд бо номи Ошиқон дар шаҳраки хурди Бенисияи Севернаи Калифорния. Мутаассифона ин ҷавоно баъди свидания ба хона барнамегарданд. Баъди соати 11 шаб ҷасади ӯро меёбанд ки паронда кишта шудагӣ буданд. ҳамин хел як қатор киштори Z1 оғоз мешавад. Аз декабри соли 1968 ба октябри соли 1969. Аниқтараш дар ин бора бигзарен, хубаш дар видеои якум тамошо кунем, чтоб мо дар ин видео дига фактора бигем ки дар уҷа нагуфтем. Видео якум ба подсказка мебурад, тамошо кунем. Ва як чанд факти дига дар бораи наглистигии ӯ. Соли 1969 як параи ҷавони дигара Майкл Маго ва Дарлин Ферина мекиша дар Валиеха, штати Калифорния. Вақте ки мошини во ман кардагӣ буд дар майдони голф тақрибан ними шаб. Хиди одамкаш аз автомат занг мезанад ба полисейский ва мега ки ёра ма киштагим ва хотиррасон мекунад ки соли гузашта ҳамун коре ки дар Бенисия шид, яъне ки ҳам гудакорам ма киштагӣ будам. Духтари 16 солаву 17 сола писара. Маго зинда мемонад, не ки наметавонад ки бига ки одаме ки ба ӯ ҳуҷум кард чӣ хел намуд дошт. 28 сентябри соли 69 сеюм куштор рух медиҳад. ӯ шом ду студенти коллеҷ Брайан Хартнул ва Сесилия Шепард дар соҳили озераи Бриеса дам мегирифтанд дар штати Калифорния, ки дар ин вақт ба назди ӯ меояд як мард бо маскаи худсохти палач ва ӯ тарафи студентҳо мегӯяд ки ӯ заключёние ки аз трума гирифтагӣ ва ӯ бояд ки бигреза. Барои кор мошини студентҳо дар кораи ӯда ва сум. Дар натиҷа ин одами маскадор ӯро мебанда ва бе ягон огоҳӣ корша шаб мекунад. Баъди ин кор боз аз автомат занг мезанад ва қоил мешавад ки ҳамин корро ма кардагим. Дар ин вақт ин одамое ки корша шаб кардагӣ буданд меёвандшон, ба беморхона меёранд ва хушбахтона Брайан зинда мемонад. уже фаҳмидем ки ин кора кӣ нақл кардагӣ. Брайан. агар ки шумо бихоҳем ба Америка рафтан, ҳаст одаме ки барои гирифтани виза ба шумо кӯмак мерасонад. Як чанд намуди виза кушода шудагӣ ва WhatsApp дар болои видео буда алоқа кунед, ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд ва дар описания Telegram канал аст ки бидорем подписаться кунед ва барое ки бояд ҳама да барасонанд ай процесси кории шумо дар ҳамин канал хабар метиҳанд. ва ҳуҷуми дигар рух метаҳад 11 октябри соли 1969 ки дар инҷа ӯ ҳамла мекунад ба таксист. ӯро мекиша ва пораи киртаи хуниша мегирад дар райони Персидио Хайрс дар Сан-Франсиско. баъди ҳамин кор Z1 номаҳои масқаравӣ ҳам ба полисейскиҳо ҳам ба рӯзноманигоро менависа ва махсус пароло роҳӣ мекунад, махсус схемаҳои роҳӣ мекунад ки зашифровани буданд. агар ӯро расшифроват карда метавонистӣ бифаҳмӣ ки планои киштори пешинаш чияй ва секретҳое ки полисейскиҳо вообще намедонанд ва худаш ба даҳанаш намегӯяд, ёра за паролид мекард, роҳӣ мекард. номода криптограмма хати бигем дар видеои пешина мо дар ин бора гап задагем. ва ҳатто ду бор барои доказатели листовашидан ки ин одаме ки занг мезанад ва нома мефириста ҳамияй одамкаш пораҳои киртҳои хунии одамои киштагиша роҳӣ мекунад. то соли 1970
74-ум, 78-ум ва мумкин аст даже 79-ум ӯ давом мета номарӯӣ карданша ба полисейскиҳо властҳо. Дар тамоми ҳамин муддат полисейскиҳо тақрибан 2500 одама допрос гузарондагиян, гумонбар шудагия дар ҳамин кор ва ҳамин хотир ӯ бовар надоранд ки ҳамаи ҳамира Зодиак рӯй кардагия, ҳамаи ҳамин писморо. Мумкин ки ягон одами дигае ки худша Зодиак гуфта рӯй кардагия, ин хел фикр мекарданд. Баъде ки оҳиста кор резонанс мешава, ҳама халқ дар ин бора дарак меёбад, оҳиста ҳатто то ҳозира барои чӣ ҳозир баъзе хабарҳо ҳастанд ки Зодиак қабидагиян, одамои оддӣ, обычни гражданино мегӯянд ки Зодиак мо будем, ё ин ки рафиқи мо буд, ягон ҷурашона мефурӯшанд, ё ин ки падару модароишон ки ё падари угаишон ки мурдагия ҳамун буд, ягон хештаворишон ки мурдагия мегуфтанд ҳамун буд. Кира бовар кунӣ? То ҳозира одамо дар интернет ҳаракат мекунанд, и историяро боомӯзанд ва битонанд фаҳмида ки Зодиак кӣ метавонист боша. Не ки мутаассифона ягон кас ира аниқша ёфтагӣ нестае ва чихел дар видеои пешина гуфтем то ҳозира аз 4 якта криптограмма юра хонда тонистагиян тамом. Ва мегзарем ба сабабое ки чӣ ба ура қабида наметавонанд. Якум сабаб ҷои ҳодиса. Дар давоми соле ки Зодиак одам мекашт, территорияи хеле калон истифода шудагия. Ду киштори аввал бо разницаи 7 моҳ дар Бенисиау Валеха, штати Калифорния рух додагия. Ба он нигоҳ накарда ки разницаи байни ин ҷоҳо 8 километрай, неки ӯ дар муниципалитетҳои гуногун қарор доштанд. Ба ҳамин хотир ӯ отдели полисейскиҳои худшона доштанд ва ӯра разни отдело расследовать мекарданд. Сеюм ҳуҷум дар Близнапа ва баъдиш дар Сан-Франсиско рух метавад. 4 юрисдиксияи гуногун ва 4 отделои гуногун ин кора расследовать мекарданд ва ҳар якоми ӯ ба худшон қонуну тартиботи гуногуни худшона доштанд. 4 юрисдиксияи гуногун бо уголовни корои гуногуни худшон як кора расследовать мекарданд ва ӯ байни ҳамдигаришон маслиҳат намекарданд ва информатсияро обмениваться намекарданд. Вақте ки ӯ шофёри таксира мекаша, шоҳидо занг мезананд ба полисейскиҳо ва мегӯянд ки таксиста як одами сафедпӯсти миёнасол кашт. А ба радиои полисейский одамкаша ҳамчун сиёҳпӯст муаррифӣ мекунанд. Ба сабаби ин хатогӣ дута полисейские ки дар ҳамон вақт дар ҷои ҳодиса қарор доштанд, намебинанд вақте ки ба пеши ӯ марди сафедпӯсти миёнасол мегзара. Баъдан одамкаш пораи киртаи хуни шофёри таксира ба полисейскиҳо рӯй мекунад ва ӯро масхара мекунад ки ӯ натавонистанд ӯро қапида вақте ки қадар имконияти калон доштанд. Яъне ки ашибкаи калони полисейскиҳо ҳамин буд ки иё байни отделениҳо ҳамкорӣ намекарданд ва ҳар як кас ба худаш кор мекард. Ин мисли бозӣ дар футбол мешавад ки агар игрок пасават накуна, обши команда бой метавад. И отделениҳо ҳам хе кор мекарданд. Информатсияро иш дар иш намедод, масад ки химон миёве мешавад. Ҳатто вақте агар ки ягон отделени мехоста ҳам ҳамкорӣ кунад бо отделени дигар, ин кор хеле қин анҷом меёфт. Сабаби дигаре ки ӯро чӣ ба қабида натонистанд, ин вақт буд. Яъне ки дар он вақт технология ӯ қадар пешрафтагӣ набуд. Дар он вақт набуд факс, компютерҳое ки мисли ҳозиразамонае, и смартфонҳое ки имрӯз дар ҳама ҳастанд ва системаи муайян кардани изи даст. Информатсия хеле бисёр буд, не ки обрабатывать кардани ин информатсияҳо дар он вақт қим буд. Вақте ки кор паҳн мешава, халқ номаборон мекунанд полисейскиҳоро ба ҳар намуд совету роҳнамоии худшон. Албатта ки кори полисейскиҳоро бо ябора душвортар мекунанд. Бигем рагу мезананд. Ҷойҳои ҳодисаро хеле ҳам кам тафтиш мекарданд ва доказательствое ки ҷамъ кардагиян на ҳамаш метонист ки беста. Баъзе сотрудникҳо доказательствоҳо уликоро мегирифтанд, хонаҳошон мебурданд ки дар уҷа тафтиш кунанд ва ҳатто баъзеш ҳамчун сувенир хонашон мебурданд. Албатта дар он вақт анализи ДНК карда намешид. Вақте ки анализи ДНК пайдо шид, дар хато марка буданд дар пуштшон. Гарчанде ки хеле ҳам сахт ҳаракат карданд ки аз ӯ номаҳо анализи ДНК-ро бигиранд, не ки натонистанд. Ба сабаби оне ки на ҳама доказательствоҳоро то ин вақта бо сифати хуб нигоҳ дошта тонистанд. Ва як факти дига ки дар бораи сирини убийцаҳо дар ӯ соло ӯ қадар хуб омӯхтагӣ набуданд. Яъне ки сотрудникҳо наметонистанд фаҳмида ки чӣ намуд бояд
падход кунанд нисбати ин намуд одамкушо ки одамкушӣ мекунанд бо сабаби номаълум ва одамоеро мекушанд ки байни ҳамдигаришон ягон алоқамандӣ надоранд. Яъне ки обычно серийни убийцо ба худшон почерк доранд, яъне ки чӣ гуна почерк во мотив доранд, сабаб ва одамоеро ки во мекушанд одамо байни ҳамдигаришон ягон связи доранд, яъне ки ин ҳолатда осон мешавад қабидани одамкуш. Аи хел набуд ва сабаби дигаре ки ӯро чӣ ба қабида натонистанд. Ҳамчун серийни убийца Задиак одами кам куштагиай. Задиак дар номаош гуфтагиай ки 37 одам куштагиай, не ки официална 7 4 марди 3 зан ки болоида бо 2 каси ва зинда мондагиай ва боз 4 та ҳолати дигаe ки дар байни ӯам як одами дига зинда мондай. То ҳозира политсиё уверен нестанд ки ин кора Задиак кардагиай. ҳодисаҳои хеле бисёре ки байни ҳамдигариш связ надоранд ва политсиё наметавонанд уверен бошанд ки ҳамаеро Задиак кардагиай. Гарчанде ки парадоксална натова шумораи ками ҷасадо кори политсиёро қин мекунад, яъне ки ё наметавонанд ки закономерността дар кори ами, яъне ки почерки амира қапан биёбанд. Например, Задиак мегӯяд ки 37 одам куштагиай, не ки чхеле ки ё медонанд 7 одам дар асл мурдагиай. Бо 3 ҳолати куштори дигаре ҳастае ки якташ зинда мондагиай ва дар ҳолати ҳафтум кушторам бо 2 каси дига зинда мондагиай. Яъне ки мумкин е ки одамое ки Задиак куштагиай кам боша ӯ худаш зиёд бига ба хотири оне ки запутат кунад полисейскиёро, айслед бизанашон. Мисол мегирем, ӯро муқоиса мекунем ба дигар серийни убийцо Тед Банди ва дигар одамкуш аз Грин Ривер. Ҳар як ҳомии аз 30 одам кам куштагӣ нестанд ва дар вақти куштори Задиак оилаи Менсон пайдо мешавад ки 8 одама мекушад. Агар ки хел бигирем, ҳаст серийни убийцаҳое ки аз Задиак да одам бисёр куштагианд. Чӣ бо пас Задиак ин қадар популярни дар байни ё? Сабаби популярни будани ина ҳами хатоиш ҳастае ки ӯ нагла ба полисейскиҳо ба рӯзноманигоро роҳӣ мекард ва яна ҳамун головоломкае ки ӯро бояд расшифроват кунӣ. Ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, серийни маньякҳо почерк доранд, яъне ки ба тарзи кушторшон ва связи байни жертваҳо метавонанд полисейскиҳо биқапанд ки кияй ва далнеши ҳаракати ӯ чӣ гуна мешавад. Дар ҳолати Бенисия ва Валиехара нигоҳ кунӣ, агар яъне ки почти монанда дар ҳар ду ҳолат парора мекушад, но дар ҳолати дигар ронандаи таксира мекушад. Агар ки худи Задиак хабар намедод ки ронандаи таксира ма куштагием, полисейскиҳо ин ҳолата ҳамчун ограбление қабул мекарданд ва тамоман дар ин ду куштори аввалина ӯро қуш намекарданд. То ест ки агар худи Задиак қоил намешид, ин погиза связа полисейскиҳо гум мекарданд, ябора коршон душвортар мешид. Ва сабаби дигаре ки Задиак чӣ ба қабида натонистанд, ин сабаб монанда ба сабаби пешина, яъне ки серийни убийцаҳо боз гап меравад дар бораи почерк, як хел мекушанд одамоеро ки во мекушанд ва ҳар дофта бо ҳамун усули куштаншона бо боли зуртар мекунанд, но всё равно куштор як хел меравад ва ба ғайр аз ин як хел жертва доранд ӯ. А Задиак бошад тамоман дига буд. Мешид ҳолате ки Задиак одама ба корча мекушт, а мешид ҳолате ки мепаронд, мешид ҳолате ки парора мекушт, мешид ҳолате ки одами тоқара ягонара. Ва дар номаҳои худаш Задиак угрожат кардагиай ки якчанд ҷойҳои ҷамъиятиро метаркона ва ҳатто инструксия роҳӣ кардагиай барои тайёр кардани бомба. То ест ки бояд полисейскиҳо чӣ фикр кунанд? И истай одамкушай, грабителай, парора мекушад, яъне ки наметавони ира ҳамаша якҷоя карда. ин наоборот коли полисейскиҳоро қин мекунад. Яъне ки признаки ин намуд одамкуша чӣ намуд мегӯянд? Одамкуши смешенӣ, ки ин качествои якчанд гурӯҳи серийни убийцаҳоро дорад. Яъне ки як качествоаш серийни убийца, дуюмаш одамкуш барои просто ради завқ, дигар качествоаш куштори нақшавӣ, дигар качества куштори бенақша. Спонтанно, короче, рафт ки яке случай шид, зад кушт, рафт дальше. Обычно серийни убийцаҳое ки полисейскиҳо кор кардагиянд, ҳамон қадаре ки ё медонанд, ин хеле ҳолат дидагӣ набуданд то ин вақта. Серийни убийцаҳо ба худшон махсус определёни почерк доштанд. Мисол, одаме ки одами ягонаро мекуша, ӯ фақат ҳамон хел мекушт. Одаме ки зана мекуша, ӯ фақат заноро мекушт. Одами пирора мекуша, фақат пирора. Одами ёшура мекуша, фақат ёшура. Одаме ки ба корча мекуша, ӯ фақат ба корча мекушт. Одаме ки мепаронд, ӯ фақат мепаронд.
яъне ки як хел буданд. Ай не, и наоборот. Ва сабаби дигаре ки Зодиака барои чӣ қабида натонистанд, и сабабаш абсурд наметова, не ки сабабаш ҳамия ки Зодиак як одам нест. Полисейскиҳо гумонбар кардагиянд як чанд одама ва дар бораи Ли Аллен дар видеои пешина мо гап задем ки якм подозренӣ ҳамуда буд ва ӯ мемра. Яъне ки ҳамин хел теория ҳастай дар байни одамо ки Зодиак як одам не, як чанд одамай. Ираво чӣ хел доказат мекунанд, чӣ хел мефаҳмонанд? Бале, ай почеркаш гуфтам, асли хача дар назар надорам, почерки одам-кишиша дар назар дорам ки ҳар гунае. Ва ҳафтум сабабаш чӣ хеле ки одамо меган, ура нақабидам барое ки просто барӯзӣ буд, просто повезло, просто фартанула короче. Ӯ одаморо дар ҷои ҷамъиятӣ мекашт, не ки ӯра ҳеҷ кас намедид. Баъди ҳолате ки таксиста мекаша, дар ҷои ҳодиса чанд лаҳза меиста ва чандин одам ӯра мебина. Ба полисейскиҳо занг мезана, ӯ ба пеш полисейски мегзара мерава. Не ки намебинанша. Не ки гап дар ҳамиҷа чие ки шоҳидо мебинанша, но рӯша конкретӣ намешиносанд. Примерно метавонанд бигӯянд ки одами сафедпӯстӣ миёна сол буд, тамом. Ва дар бораи оне ки меган просто повезло, вақте ки шофёри таксиро мекаша, случайно аму пеш полисейскиҳо гузаштеса, случайно дига тарафтоо мехӯрад. Просто специально не. Агар ки наоборот ба ин тараф меомад, рӯбҳарӯи полисейскиҳо мезад. Яъне ки ба баршон мегзара. Ин кор случайно мешавад. Ва дар соҳили Бириеса вақте ки студентҳоро мекаша, гуфтем ки маскаи сунъии палач қати меояд, мега ма грехтагиям, аз тирма бояд далшо бигрезам, мошинтон ман дар коре. Ба фирҷа вора мебанда, мезанашон, дар танаи мошиншон расм мекаша, паслани мемона ва мерава. То есть ки дар ин вақт обычни состояние агар мебуд, всё равно да уҷа ягон одами бегона пайдо мешид ва шоҳиди ин кор мешид. Не ки не, ҳеҷ ка пайдо намешавад. Повезло. Сабаби дигаре ки ӯра қабида натонистанд дар он буд ки ӯ просто истод. Характери серийни убитсоҳои дигар обычно ҳамин хелае ки ӯо наместанд то ҳамон вақте ки ӯора нақапанд ё ки накшанд ё ин ки ба психушка роӣ накунанд, ӯо наместанд просто ҳамчун як ломка. Ай истод. Аз сабаби оне ки ӯ кишторша бас кард, мумкин е ҳисоб кунем ки ӯ мурдак худаш. Ане ки баъзе одамо бовар намекунанд дар ин теория ва меган ки не, ӯ просто дар дига ҷо давом додааст корша. Но хапа ин дафар мисли пешинаш хад роӣ намекунад ба полисейскиҳо. Мисол агар дар дига ҷо барои корша кунад, бо хад роӣ кунад, мефаҳманд ки Зодиак уже бо дига ҷо гузаштае. Агар дар дига ҷо барои кишторша давом битаву хаб кунад, хад роӣ накунад, нома роӣ накунад ба полисейскиҳо, рӯзноманигоро, и уже бигем делаи нав бо да ӯ территория мешавад. Бо ӯра ба дига почерк мекованд. Дар аввали солҳои 70 дар Санта-Рози дар штати Калифорния як чанд ҳодисаи ба қайд гирифта мешавад ки намеёванша ки киштагие. Стили ин киштор монанде ба стили Зодиак. Ва баъзеҳо бо меган ки ӯра мумкин е ки дар ягон территорияи дига қапидагӣ ва барои ягон гуноҳи дига шинондагиянд просто хабар наёфта аз оне ки ин Зодиакае. А баъзеҳо меган ки ӯ ба худаш як миссия дошт ки ӯра ба анҷом расонид ва истод. Яъне ки ин миссияш заключаться мешид дар оне ки ӯ бояд диққат ҷалб мекард ба худаш ва тонист. Албатта тонист диққат ҷалб карда. Имрӯз мо дар Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар бораи ӯ гап задистем. Айбан 40 сол мегзара, Зодиак легендаи амрикоӣ мешава, мисли Ҷек Потрошитель. Яъне ки чунон диққат ба худаш ҷалб кард ки дар бораи ӯ чандинта сообщество дар интернет кушода шудагиа ва чандинта киноҳо дар асоси кори ин ба навор гирифта шудагиа. Ба ғайр аз ин киноҳо дар бораи ӯ чандинта китобҳо, ҳатто сурудо навишта шудагиа. Чӣ хеле ки бародаро шумо дар ин видео тамошо кардем, мо як чанд факт овардем ва аз байни ин фактҳо фикр кардем ки ба кадом хотир натонистанд Зодиака қабида. Ба фикри шумо ба кадом хотир натонистанд Зодиака қабида? Агар ки ҳамин хел одамо ёфт шавад ки реална, мисол ягон аргумент, ягон сабаби конкретни биёранд дар комментария бинависен ки именно ба анами сабабо натонистанд ӯра қабида. Ма чӣ хеле ки озина дар охир гуфтам ки ба фикри халқ, ба фикри полисейскиҳо сабаби ки чӣ ба ӯра қабида натонистанд, ӯ фикрҳои худшона гуфтанд. Ман хеле метавонам видео отдельно снимат кунам, як версияи дига ки чӣ ба Зодиака қабида натонистанд ба фикри тамошобинои канали SM Шарипов. Версияҳои худтона дар комментария бинависем бародаро. Ма бинем дасташни агар версияҳоша конкретни боша, ма дар ин бора видео мекунам. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.